Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон ва подписчикони муҳтарам. Умедворам, ки сиҳату саломатен, иншоалло. Хай, дарде фарзанда набинед, касоне ки семья дор аст. Бародарон, хоҳарон, худто намедонед, ки дар канали Памир ТВ мо розыгрыш дорем, бозии одисса дорем, мошинакҳои ништяк дорем: дута мошин Opel Astra G, Ford Focus, iPhone 12, iPhone 11, гусфанд, остальные разные призо дорем, призои ништяк. Хай, хитон касоне да интересовать астай, бидрои да Памир ТВ мебинед. Бародарон, бо фаромӯш накунед, касоне ки ай ҳама билети бисёртар мехарад, соҳиби 60 000 мешавад. Бародарон, ина ҳами соҳиби 60 000 мешавад, иншоаллоҳ. Ина, бародар, бародарон, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Ина, бародаро, касоне ки ҳама бисёртар билет мехарад, соҳиби 60 000 мешавад. Данный момент ай мо 20 000 да харидагин, ай ҳама билети бисёр 20 000 да харидагин. Хай, касоне ки бо мехоҳад, ина 60 000, соҳиби 60 000 мешавад. Бародаро, ина ин сумаи шумо ай мо нестай. Баъзе мегӯяд, ки бозии фандай, баъзе мегӯяд, дурӯғай. Бародаро, мо тағаву бозӣ намекунем. Хай, як просьбаи дигар: дар Памир ТВ кай вақт ки медроед, подписаться ро фаромӯш накунед, комментарий худтона бимонед. Дар Ютуб Руслан Навачор, дар оҷоам подписаться кунед, комментария, лайк биҷиқед, бимонед. Ба дар Зоир 8804, дар оҷоам подписаться кунед, менеҷери беҳтарин. Хай, остальные, бародарои, бозӣ маҷбурӣ нестай. Мисоли касоне ки медрояд, дар оҷо мегӯяд, ки дурӯғ, фиреб, мисоли қуморбозӣ. И бародаро, маҷбурӣ нестай. Ина реальный пул, бародаро, ина реальный пулай. Бовар накунед, ина и пулай шумо, ай мо неста, бародар, амма ай шумо, бародаро, ай мо нестай. Так что касоне ки ай ҷону дил мегирад, ина соҳиби ҳамун пуло мешавед. Ҳай, худоҳофиз, панотон ба Худо бошед. Шерои нар, касоне ки подписаться кардагиян, поддержка кардагиян, раҳмат калон. Худо нигаҳбон бошед. Памир ТВ ба пеш.